салом ва бозам салом дӯстдорони Барселона. Умедворам оғози ҳафтаи навини корӣ барои ҳамаатон бобарор буд. Аслан мегӯянд рӯзи душанбе рӯзи вазнин аст, аммо барои ман он оғози ҳафтаи нақшаҳои наву корҳои бобарор аст, зеро ман ба зиндагӣ хеле хушбинам ва ин хушбиниро барои шумо орзу мекунам. Акнун биёед дар бораи чанд хабари тару тоза ки ба дастаи дӯстдоштаи мову шумо сахт вобастагӣ дорад бигӯем. Ин хабарҳо асосан бар рафтану мондани бархе аз бозигарони Барселона тааллуқ доранд ва албатта ки мо оид ба эҳтимолияти омадани баъзан бозигарон хоҳем гуфт. Агар поза ёнбошро гирифта бошед, пас рафтем. Футболи аврупоӣ муваққатан ба истироҳат рафту пас аз чанд рӯз чемпионати Аврупо оғоз мегардад. То он вақт дар дигар қитъаҳо бозиҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон баргузор мегарданд. Барои бозан шавқовартар кардани тамошои бозиҳо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода кунед, зеро он ҷо коэффициентҳои баланд, бонусҳои гуногун ва ҳамаи обуначиёни навро бо промокоди барсатиҷӣ то $100 бонус интизор аст. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Барселона мехоҳад маркази дифои худро тақвият диҳад. Ба ғайр аз Эрик Гарсия ки трансфери ӯ аллакай масъалаи ҳал шудааст, ба Барселона боз як футболбози дигар дар хатти муҳофизат лозим аст. Чунончи маълум дар мавсими имсола Барса дар ин мавқеъ мушкилоти зиёд дошт. Гоҳ хатти дифои Барселона хотаи бедару деворро мемонд ки кадом сағирае мехост аз он бодирингу помидор медуздид. Дар аввал роҳбарияти клуб боварӣ доштанд ки Эрик Гарсия кифоя аст, аммо ҳоло қарор аст ки як трансфери дигар амалӣ шавад, ҳарчанд анҷоми ин кор осон нест. Ҳадафи асосии Деликт аст ки Барселона кайҳост ки ба ӯ таваҷҷӯҳ дошт, аммо Юве ба ӯ пули бештар пешниҳод кард ва гуфти бобои ғулом ин сағираи пулдӯстдор Туринро интихоб кард. Чанде пеш маълум гашт ки Деликт дар Ювентус чандон ҳоли хуб надорад ва тарки Турин карданист. Барселона бошад барои ӯ варианти хеле хуб аст, зеро он ҷо Де Йонг бозӣ мекунад ки метавонад дар ҳоли мутобиқшавӣ ба ӯ кӯмак кунад. Аммо гузариши ӯ бо назардошти маблағе ки клуби итолиёвӣ талаб мекунад ва музди меҳнати ӯ ин ки қариб ки кори номумкин аст. Варианти дуюм Пау Тори аст. Барса дербоз муваффақияти футболбози Виларреалро пайгирӣ мекунад, аммо мушкилоти трансфери ӯ мисли Деликт пул аст. Торес дар Виларреал мавсими хубро ба анҷом расонд ки он бо пирӯзӣ дар Лигаи Аврупо хотима ёфт ва албатта ки арзиши ӯ дар бозор баланд шуд, яъне барои овардани ӯ боз пули зиёдтар лозим мешавад. Чанде пеш маълум шуд ки Жоржино Вейналдум нимҳиматгари Ливерпул ҳамчун агенти озод ба Барселона мегузарад. Бешубҳа Вини бозингарест ки метавонад дар марказ, дар муҳофизат ва ҳатто ҳамчун ҳамлагар бозӣ кунад. Гуфти он гапҳо холаи ҳамакора. Ғайр аз ин ба Куман дар марказ бозингаре лозим аст ки аз ҷиҳати функсия ба Бускетс монанд бошад ва Жоржино метавонад ҷойгузини Серхио бошад. Аммо дар гузариши ӯ якчанд саволҳо ҳастанд ки роҳбарияти Барсаро ба ташвиш оварданд. Аввалан ӯ аллакай 30 сола аст. Дар Ливерпул дар тӯри ин солҳо хело фаъол буд, аммо сину сол метавонад худро нишон диҳад ва шояд ӯ дигар он қадар фаъол нест. Ва суол ин аст ки чаро дар сурати мавҷудияти бачаҳои ҷавон боз ба қавли як пиракии дигарро овард. Дар Барселона аллакай дигаргунии бузурге оғоз мешавад ки қаблан гуфта будем. Бозингарони ҷавон аллакай дар ҳайати асосӣ зиёдтар пайдо мешаванд ва ин натиҷа меорад. Вини аллакай пир метавонад ин равандро дар маркази майдон халал ворид кунад, аммо ӯ метавонад ба осонӣ ҷои Рики Пуч ё Педриро гирад. Дар ин сурат Пуч дигар лозим намешавад, зеро ба эҳтимоли зиёд маркази майдон бо шакли Де Йонг, Педри, Вейналдум хоҳад буд. Аммо худи футболбоз аз ин гузариш бурд хоҳад кард, зеро Ла Лига нисбат ба Премер-лигаи Англия заифтар аст. Вейналдум бошад дар остонаи ғуруби карьераи худ мебошад ва шояд онро ба осонӣ дар ин ҷо ба итмом расонад. Хабари аз ҳама пурсару садое ки чанде ҳавои Каталонияро ғуборолуд мекунад, ин рафтани Жорди Алба аз Барселона мебошад. Чӣ гуна АС хабар медиҳад, ба бозингари испании 32 сола Атлетико таваҷҷӯҳи хоса дорад. Дастаи Мадрид ҳимоятгари чапро меҷӯяд ва Алба варианти хуб аст, аммо суол ин аст ки Барса ҷои Албаро бо кӣ пур карда метавонад, зеро дар Барселона баъди сегонаи Хави Иньеста Месси тандеми Месси Алба ташкил шуд ки дар мушкилтарин бозиҳо Барсаро борҳо кӯмак кардааст. Шумо тасаввур кунед ки Барселона Албаро ба Атлетико фурӯшад ва мавсими оянда Атлетико бо Суарес ва Алба боз Ла Лигаро бигирад. Ба фикрам аниқ он нафаре ки ташаббускори фурӯхтани Алба шудааст аз Каталония ба дарға мешавад, аммо ҳаёти футболӣ ҳамин аст ки гоҳ ин ҷову гоҳ он ҷо. Албатта бо ду иллат Алба фурӯхта мешавад. Якум, Лапорта Барсаро ҷавон карданист ва дуюм, Алба мисли чанд бозингари собиқадори Барса соли ҳамёни Лапортаро ба миқдори 10 миллион хароб мекунад. Шартномаи ҷории футболбоз то соли 2024 эътибор дорад. Дар мавсими гузашта дар Ла Лига ӯ 35 бозӣ гузаронда 3 гол задааст.
мавсими футболӣ дар Аврупо ба анҷом расид ва рӯйдоди асосии он ба рейтинги туби тиллоӣ тағйироти калон ворид кард. Нголо Канте пас аз бозиҳои плей-оффи Лигаи Чемпионот дар ин рейтинг пешсаф шуд. Бо назардошти имкониятҳои мунтахаби Фаронса барои ғолибият дар Евро 2020 ӯ аллакай фаворит ҳисобида мешавад. Левандовски пас аз муваффақиятҳои хело олӣ дар Бундеслига дуввум аст, ҳарчанд ки ӯ ин мавсим рекорди ба назар як умраи Герд Мюллерро бо задани 41 гол шикаст. дар ин рейтинг Лео Месси дар ҷои сеюм қарор дорад. маълум аст ки баъди гирифти ҷои сеюм дар Ла Лига ва нобарорӣ дар Лигаи Чемпионҳо, Месси наметавонад сарнишини ин рейтинг бошад, аммо ба қарибии ҷоми Америка оғоз мешавад ва эҳтимолан баъди он мақоми Месси дар ин раддабандӣ тағйир ёбад, ҳарчанд ки ин мусобиқа барои Месси чандон мусобиқаи бобарор нест. хоб бовар кунед хо не Бускес аз Барса меравад. албатта барои бисёрие аз мо дӯстдорони Барселона чунин ранг гирифтани корро тасаввур кардан мушкил аст, яъне Бускес бо пироҳани бегона, аммо дар олами футбол ҳар чӣ шуданаш мумкин. охир мухлисони Реалам як замоне Реалро бераул ва ӯро дар пироҳани бегона тасаввур карда наметавонистанд, аммо мешудааст ку. бар тибқи хабарҳои расида Бускес ин тобистон ба Бавария мегузарад. аллакай баъзан аз гуфтушунидҳо анҷом шуданд. мисли гузариши Алба трансфери Бускес ба чанд хотир аст. якум, ин мардак аллакай пир шудааст ва дигар ин ки маоши соланаи ӯ хело калон буда, дар вазъияти бади иқтисодӣ Барселона имкони пардохти онро надорад. шояд дорад, аммо ин бачаҳо ки ба қавли роҳбарияти даста аллакай аз синни ниҳоӣ гузаштан ба лоиҳаи ҷавон кардани даста мутобиқ нестанд ва бояд ҷойро холӣ кунанд. аз хабарҳои боло бошад шумо пай бурдед ки мавқеи Бускес ҳам бо бозингарони ҷавон нав карда мешавад ва акнун замоне расид ки дигарон шарафи Барсаро дар ин мавқеъ ҳифз кунанд. барои имрӯз тамом. агар андешаҳои худро он чӣ ки мо дар ин ҷо гуфтем нависед, мо аз шумо розӣ хоҳем буд. бигӯед ки рафтани Алба ва Бускесро чӣ гуна қабул хоҳед кард ё омадани Вейналдум ва Деликтро. хулас мо интизор. барои тоқату тамошо як олам сипос. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.